ҳадафи ягона доранд ки ин ҳам бошад. вазорати тандурустии тоҷикистон мегӯяд хабари ошкор шудани коронавирус дар кишвар дурӯғ аст ва ба таҳлука афтодани мардум дар хариди маводи ниёзи аввалия асоси воқеӣ надорад, зеро ба гуфтаи ниҳодҳои ҳукумат дар тоҷикистон захираи кофии маводи ғизоӣ мавҷуд аст. яъне захираи дусола барои 9 миллион аҳолии ҷумҳури Тоҷикистон захира карда пурра монда шудаст. Ва ҳамин хотир ин корҳое ки мо карда истодем, ина камтар дурусттар ба мардум фаҳмонда дода истодем ки ино ягон асос барои худшон надорад. мақомот аз дирӯз барои аз байн бурдани таҳлукаи мардум чанд иқдоме рӯи даст гирифта вазъи пешомадаро зери назар гирифтаанд. рӯзи гузашта гурӯҳи байниидоравӣ барои мӯътадил нигоҳ доштани вазъият дар бозорҳо ташкил шудааст. ва имрӯз ҳам аз ҷониби дигар ниҳодҳои давлатӣ дар нуқтаҳои фурӯш дар бозорҳо дар ҳама мантиқи оммавии кишвар корҳои оммафаҳмонӣ бароҳ монда мешаванд ва албатта аз ҷониби сохторҳои дахолдор нархи маводи хӯрока таҳти назорат гирифта мешавад. масъулони ниҳодҳои давлатӣ дар бозору фурӯшгоҳҳо корро оғоз карданд. вазорати рушди иқтисод ва савдои тоҷикистон ҳам бо нашри як иттилоия гуфт ки овозаҳо вобаста ба кам шудани истеҳсол ва воридоти маҳсулоти озуқаворӣ асос надоранд. ҳарчанд рӯзи 5 март дар бозорҳои душанбе махсусан дар хариди орд навбатпоӣ ба мушоҳида мерасид, аммо мардум зиёд дар таҳлука набуданд. ҳамаи бозорҳо кор мекунанд, орд дар бозор ҳаст, ба навбат мардумо мо таъмин карда метавонем. имрӯз қариб як 50 тонна орд ворид шудааст. мардум чикеле ки шумо шоҳидест ба навбат харидорӣ кардааст. назорати нарх қатъӣ аст. то 200 сомонӣ як халта орд. аз ин зиёд шавад мо чораҳои заруре мебинем. аммо ба ҳар сурат мардум барои эҳтиёт дар пайи хариди маводи ниёзи аввалия махсусан орд ҳастанд, ба ин далел ки шояд баъдан нархҳо боло раванд ва маҳсулот камчин шавад. аммо хариди маҳсулоти дигар мисли рӯзҳои маъмулист. бо нархи чанд дастрас мекунед? 100 аввал. дар дигар ҷоҳо нархҳо чӣ кар буданд? нархҳо пешна аз орд ҳар шуда 200-220. сокинон мегӯянд рӯзи гузашта бархи тоҷирон бо сӯистифода аз фурсат қимати як халта ордро то 250 сомонӣ боло бурда буданд. сар аз 1 феврали соли ҷорӣ то имрӯз дар тоҷикистон 1405 нафар ба карантин фаро гирифта шудааст ки 328 нафари онҳо шаҳрвандони хориҷӣ ҳастанд. ҳоло 1095 нафари онҳо пас аз 14 рӯзи карантин рухсат шуда, муҳлати карантини 310 нафар идома дорад.